عليك بالتأني وأعط دون مني وسر نحو الثريا بسير مطمئن. لا لن تنال فوزا وعزا بالتمني، فلا تكن كسولا ولا تقل لو أني. عليك ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомадин ҳама каса ба канали ман. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани самбусаи туркиро ман барои шумо пешниҳод мекунам. ба мо лозимай 3 пиёла орд гирифтам, бо боқимондааш дар кор шава бо ҳамроҳ мекунем. ҳозиражда 3 пиёла орда бо 2 маргарини 200 грамма, 400 грамм маргарин ва 400 грамм сметана дар корай духтаро. иҷода 2 сметанаи калон пешимада, якташ 380 граммай бо 330 грамм духтаро, бо аз дигариш камтар дигар ҳамроҳ мекунам. ҳамаша неву ҳами боқимондаи дигарша ки 400 грамм шава. баъд 3 дона тухми ҳамхи калон калонай, 3 дона тухм ҳамроҳ мекунам. иҷа ман 2 порс духтаро шӯридестам, 1 қошиқча намак, 1 пачка разрихли тил дар дарунаш ҳамроҳ мекунем. 1 қошиқи калон меша разрихли тил. агар ки сода боша 1 қошиқча сода ҳамроҳ кунед, тамом. иҷа 2 вариант дора, ҳардуш мешава, сода ё разрихли тил духтаро. анам хел хамира на сусти бад на сахти бад мешӯрем. вақте шӯридем духтаро, ҳами хел кулача карда тақсим мекунем. 1 порс мон 20 дона мешава, 2 порс 40 дона мешава духтаро. анхел самбусаи калона ки хушрӯ мебиёяст, ин самбусаи туркияи духтаро, тесташ туркияй. печонданша бо чӣ тарзе ки худтон хоҳед мепечонен. ман фарша гӯшта реза кардам, пиёз қати майда реза кардам, пиёзша хай мурчу зира приправаш кардем, намакш кардам. баъд вақти печонданда як ҳамихел помидора майда чоркунҷа реза мекунен, 1 кубикакша дарунашда мемонен ина духтаро. баъд мепечонем бо анами тарз. канали мада боз ҳастай ҳами туркира ба мисли самбуса на шпажка кардагим, дар чӯб кардагим бо шашлични бория духтаро. вайшам ҳаста, агар хоҳед дар омада тамошо кунед. баъд болоша метонед шумо сиёдона кунен, кунҷити сафед кунен, фарқ надорад, чизе ки дошта бошен ороиш метиҳен, бо камтар намудуш дигар мешава. агар ки хоҳен бо сирам мешава духтаро, сирам ҳамроҳ кунен дарунашда, об мешава, беҳад бо лаззати самбуса дига мешава. ман сир ҳамроҳ накардам, помидора дарунашда кардам ки паза ҳами оби помидор сокуш бироя дарунашда, беҳад бо бамаза мешава. духтаро инами хел самбусаро болоша ман сафедиву зарди тухма якҷоя болошда шакида дар духовка мондам. иҷа 2 намуд самбуса буд. иш самбусаи тоҷики худмон руғани гову алейна қати аралаш кардагӣ дар қабато шакидагием духтаро. инами хел самбусаҳои бо лаззат тайёр шуд. дар описани рецепта менависам духтаро, точниша ҳамаша менависам. ай ҳамуҷа гирифта рецепта тайёр кунем бипазем. осонакай и хали равған када қабат намекунен. 1 минута самбусаро тайёр мекунен. самбусаи тест тайёра. баъд тесташ беҳад писочни хушрӯй духтаро. элон махсусан барои занҳо, барои духтарҳо ва занҳои хонашине ки мехоҳем ки маблағи иловагӣ ба даст биёрен. ин ширкати тозон аст, ширкати ватанияи духтаро. дар тамоми гӯшаи канори дигар давлатҳо ҳам ки бошед, метонед шумо дар ин ширкати ватании худ кор кунен. танҳо шумо 500 сомонда харид мекунен, 1 пакет мегирен, бо 300 сомони дигар бармегарда дар картаи худтон. беҳад кори зурай духтаро ва соҳиби билети ҳаҷи умра мешавен. хона, мошин, телевизор, телефон, тамоми таҷҳизоте ки битавои техникае ки барои хона дар корай барои шумо тӯҳфа карда мешавад дар ин компания. духтаро зудтар ба номеро муроҷиат кунен, корро аз ҳамин рӯз сар кунен. шумо хариду фурӯш намекунен, ҳичи намехарен, танҳо 1 бор харид мекунен, боз пули хутон бармегарда картаи хутонда. духтаро барои шумо эълон кардестам ки кори нағзай, ширкати худмонай ки 100% бо дили пур ман ба шумо тавсия медиҳам ки
кор кунен, нависен номеро дар рӯи экранай, муроҷиат кунен, ҳамаша мефаҳмонам. Боз духтаро дар ин ширкат аксия рафтестай, скидка кадагиам. Кадоме ки ҳозир регистратсия мешава, ҳозир менависа, муроҷиат мекуна, анами паплин падарка аз номи ами наставник барои шумо падаркаҳай, паплинакои фасони новинкаи духтаро. аллакай дар ин ширкат ба зиёрати хонаи Каъба, ба зинаи билети ҳаҷи умра расидагия як зан ина иншоалло мераванд. кор дар авҷаи духтаро, фурсатро аз даст надиҳед, зудтар ба номеро муроҷиат кунен. беҳад кори осонай, кори қуллае барои занҳо. ба 1 500 сомон шумо метонед ки соҳиби хона ва ҳамаи чиз шавед. рафтестем хона, шаб шад, шавҳарам ба сарам омада, хона рафтестем, хонаи худам. баъд саволо духтаро бисёр шудай, саволое ҳастай ки хак фаромӯш нашудагиша ма барои шумо ҷавоб метиҳам. номи ниничаро пурсидаи, ниничара номша Юсуфҷон мондан. беҳтарин ном, номе ки номи пайғамбар монай. баъд фарзандои маро мепурсен дар кадом мактаби чӣ хеле мехонам. фарзандои ма аз Қазоқистон омаданшон забони русиро хушрӯ медонистанд. пешаи рафтаншон ҳам забони русӣ медонистанд, мактаби русӣ мехонданд. тоҷикистон бо омадем, бо мактаби русӣ мондемшон, барое ки аввал ки русӣ мехонданд, омӯхтанд, ба ҳами хонданаш осона иёда. агар ки тоҷикӣ мебуд, баъд қииншон мешуд. ҳозираш созаи хушрӯ мехонанд, нағзаи мактабшонам. дар шаби беҳад хушрӯвай ҳами видикиҳо сиёмка кадестам духтаро. ҳамха кӯшиш мекунам ки дар телефон ман хушрӯ биёя, хай на он қадар мебиёя, барое ки ай пеш дигарай Зайнабҷон мегӯ чай қа дар телефон қа хира меоя, қа хушрӯвай ай пеш, хай ҳамқа мебиёя духтаро, барои шумо навор кардам. корвон рафтестем духтаро, инамҷа барои шумо бо навор кардам. ҳавои софу беғубори ватани худмонам. бо мо бошед духтаро, камтар ҳаловат барен аз ватани худмон. иҷа расидем бозорда духтаро, соат 1 буд. инамҷа камтар навор кардам. инамҷа магазини 10 сомонара бинен, ай тарафи бозора бинен, тарафи дасти рост
магазини 10 сомона ҳай насиб боша пагоҳ барои шумо наворша мепартом аз магазини 10 сомона пасудора наворкардагиам. имрӯза видеода беҳад дароз мешавад духтаро. хостум ки камтар муҳити бозорро барои шумо нишон битем ки дар видеои пешина нависта будам бозори корвона дидем дил монгум задак ма хидам амихел шидагӣ будам барои мехоҳам ки шуморам амихел кам камаки ҳар ҷо бубинен ами ватана беҳад шод мешавен. ҳавора бинен охин ами ҳавош беҳад ҷононай духтаро гарми хушрӯай. омадмай бозор духтаро сраза хидмда картошка бирён кардам. ма беҳад нағз мебинам картошка бирёна. хӯрокам тайёр кардам. угро дохтам, камтар шур боша андохтам. баъд угрои бридагӣ тайёр доштам. угрора қоқ кардагӣ будам. пакеда пешакӣ бридагӣ доштам. дар шурбош баъд гуфтам ози кӯдако биёян ай мактаб меандозам. камтара картошка жарид кардам. беҳад бамаза. иҷа духтаро ай бозор омадагӣ харидома нишонтиём ака бисёр харид накардам. барои калготкӣ рафтем. намид зайнабҷонда 2 калготкӣ харида будам. ягонташ маҳқулш нашудак. баъд бо рафтам дига хелбо туркӣ харидам. узбекӣ харидагӣ будам. маҳқулш нашуд. ами мепӯшид жалваца. ҳар рӯзи пӯшидагиш жалваца мекард. ба гуфтам бебирам духтарамда бо калготкии туркиш бигирам. ами туркӣ беҳад хубай. ҳам мягкия гудагда ҳам хеле намеҷиқа. хеле хушрӯайда. ё 50 сомонай духтаро. ҳам баъд як буаки хушрӯ дора хеле запқатия хушрӯай. материалшам ай гирифтамшон. баъд анамҷа вазара нишон додам. вазара гирифтам аз магазини 10 сомона. вазара 10 сом гирифтам. баъд амҷа подвал сини поён буд. мо мошина мондем наздики пушти бозорда мошин мондем. баъд амҷа подвал қати як раҳ дуромадам. хай даруни бозори навайёхи подвалаш. оптовияи уҷарам ҳамаи чизош нами хеле брижоҳои вилюра дидам. вилюро хушрӯвак арзонак бо барои нами хонада пӯшиданда ба гудакора гирифтам. баъд дидам ки размери калонам доштай барои худмам гирифтам. 20 сомон. ай зайнабҷонда гирифтагӣ камтар утеплёния доринаш камтарак начос дора. хидмда гирифтагиё қати духтари калоним начос надоранд. хеле вилюрай. резинка ҳай хушрӯакай хай барои нами хона мешава. ба ҳам нархшам беҳад арзон. ма худам ҳайрон шудам ин нарха дидам барое ки вилюри брижо то 100 сомон 80 сомон буд. и 20 сомон гуфт. хай намедонам и дар ватани худмо медӯзанд ё узбекистон боша. хай нағз духтиян кӯшиш кардиян соз омадай духтшонам аккуратни хушрӯ. ягон фарқият надора ай дигар духто. ма худам ки дӯзандаем бо мефаҳмам хай качествои духтшам аккуратни коршон. ба кушода ки ба рафоат дар танаи одам меиста. бо хеле знакои диёр хеле оригинални задиян фасонш кардиян. ина духтароли мепурсен ваяй дарвозаи охир мерен ай тарафи мираж ай тарафи инами мирзолота ами тарафа подвалошдай ко ҷое ки аптови мефурӯшанд ҷои обув ҳастай ҳамҷа духтаро обувҳои аптови анаму риядода обув нарафта аму бо из парашда бо риядай ай тарафаш анами брижода ҳамуҷа буд. баъдем хеле якта бутси бачамда гирифтам. бачаи ма футбол мера духтаро дар стадиони Фрунзе футбол машқ мекуна ҳар саҳар пешаи мактаб равӣ. нами як бутсиш гирифтем. нав 3 рӯз шуд рафтестай. инам хе духтаро хариди мои нами қабуд. рости барои зайнабҷона мактабда мондаму сраза рафтам гуфтам ҳамира бигиримша калготкия биём ки хай бо биравӣ чанд чиз дига мегирӣ мебиёӣ. баъд омадем хона. баъд фарзандои мара мепурсен духтаро чанд қаина солошон. калоним бача 14 сола ҳай. баъд духтарам 2 духтари дига дорум. якташ 12 сола якташ 8 сола. инам хе духтаро саломат бошед ки бо мо буден. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо боша. то наворҳои оянда дастгириро фаромӯш накунед. лайку комментарияро дариғ надорен духтаро. ҳама меҳнато барои шумоай. видеои ман маъқул боша духтаро па делитса кунен обуна шавен лайк бимонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.